бемор сактаи дилгузорон ва дар беморхона табобат гирифт. пеш аз беморхона ҷолб шудан ба бемор таъин карда мешавад ки дар вақти муайян баъд аз 20 рӯз як моҳ ба беморхона ба муоина омадан дар кор ва дар ин вақт ба бемор таъин карда мешавад ки аз ташхиси узви дил яъне эхокардиография ва ЭКГ гузаштан лозим аст. Дар ин вақт ташхиси узви яъне эхокардиография чӣ аҳамият дорад ба шумо мефаҳмонам. Вақте ки одам ба инфаркт дучор мешавад, раги коронарии дил яъне агар гӯем ки сета раги асосии дил бошад, аз инҳо якташ маҳкам мешавад. Ин раг ҳамон тараф ба хун медодагӣ бошад. Агар ин раг маҳкам шавад, ба ин тараф хун гузашта наметавонад ва дар натиҷа ҳамон тарафҳои мушакҳои дил ғизо ва кислород гирифта наметавонад. Дар натиҷа ҳуҷайраҳо мурдан сар мекунад ва кашишхӯрии мушакҳои дил дар ҳамон тараф суст мешавад. Дар натиҷа табобат ё ин ки стент гузорӣ ҳамон раг кушода шавад, оҳиста оҳиста мушакҳои дил кашишхӯриш нағз мешавад ва назорат кардан дар кор мешавад. Баъд аз 20 рӯз ё ин ки як моҳ